аз шоми 25 май садо мусофири ширкати авопаймоии Северный ветер Русия дар сани фурудгоҳи Душанбе гирд омада аз мақомот талаб доранд ки ба парвози авопаймоҳои ин ширкат ба Русия иҷозат диҳанд. Агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон рӯзи 7 май ин ширкатро аз ҳаққи анҷоми парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия маҳрум кард ва ин боиси аз роҳи сафар мондани садҳо мусофир шуд. мусофироне ки дар фурудгоҳ ҷамъ омаданд мебоист аз 21 то 23 май ба Иркутск, Қазон ва Санкт-Петербург парвоз мекарданд, вале ба ин парвозҳо иҷозат надоданд. Нимаи дуюми рӯзи 26 май Икром Субҳонзода, мудири агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, ба назди мардуми гирдиам омада омад ва гуфт, ҳадафи онҳо аз манъи парвоз барои ширкатҳои авопаймоии Русия поин овардани нархи парвозҳост. Субҳонзода ба саволи асосии гирдиамомадагон ки оё кай ба парвози онҳо иҷозат дода хоҳад шуд, посухи мушаххас надод, вале дар анҷоми суҳбаташ байни ӯву мусофирон муколимаи аҷибе сурат гирифт. ҳама мехоҳед парвоз кунед? ҳа. аз ҷаноби олӣ розӣ ҳастед? ҳа. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш.